процесси тамошобино дастора ҳина кадан. Ман ҳинаро чиқадр дӯст медорам. рӯз як магазини тоҷико рафта будам, ҳина гирифтам катини халиш наклейкаш барое ки вай надорум, наметонам хидм кашида. ҳозирам яъни гоҳ дорум мегӯм ай кадомаш сар кунам, чихе кунам, да и ҷамъ кунам, да и параи дастам кунам, да болои дастам кунам. хай ҳозир мебинем я балош мекунем шубдайники. хай кади ҳинара мегӯян ки конкретно бикунаш. ҳозир мебинем. ида дасти ма тоғлӣ намегира ё хай мекунӣ ё хай ису задам усу задам. хулоси гап тамошобино як чилика буридам да мобайнак мондум, як лаки дигар аиҷа гирифтам да иҷа мондум. ин наклейка ҳай мечаспа. ина миқа кунам гуфтум кани ҳозираш да чихе мешава. так ой қиқинай боварданаш ира биапай гландо наметонам чи бугумаш бия букунада дастом. хонаи ҳамсояда ремонда чи банг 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 задестай. вой вой тез мегирифтай. ина тамошобино апай гландон кадма. ина тамошобино чихашид наошо гирди якам ҳар хела кадемаш. ира гуфтам роста кунам болоа ки дастам рафт. гуфтам и хешт бимонам ба баин паҳми дасти мондамаш. хай поён таракш мекардам мешида буда ин айҷакои даст мия иҷои даста хушрӯ намегирав диде безеб мешава қад ҷои қадёи даст.